масъалаҳои экологӣ ва роҳҳои рушди иқтисоди сабз дар замони муосир мавриди таваҷҷӯҳи ҷиддии ҷомеа ва мутахассисон қарор доранд. Бо назардошти таҳдидҳои глобалӣ чун ифлосшавии муҳити зист ва тағйирёбии иқлим, зарурати гузариш ба модели иқтисоди сабз бештар эҳсос мешавад. Дар гузориши навбатӣ нигарониҳо, пешниҳодҳо ва тадбирҳои андешидашуда дар ин самт. асри 21 инсоният бо як қатор мушкилотҳои ҷиддии экологӣ рӯбарӯ шудааст ки яке аз онҳо об шудани пиряхҳо оқибатҳои ҷиддӣ ба муҳити зист ва ҳаёти инсонҳо дорад. афзоиши партовҳои газҳои гулхонаӣ, буридани бешумори ҷангалҳо, истифодаи васеъи сӯзишвории маданӣ ва рушди ғайриустувори саноат боиси гармшавии глобалӣ гардиданд. ҳамин раванд сабаби об шудани босуръати пиряхҳо, баланд шудани сатҳи уқёнусҳо ва тағйир ёфтани иқлим мегардад. зикр гардид зимни ҳамоиши илмии назариявӣ байналмилалӣ дар мавзӯи масъалаҳои экологӣ ва роҳҳои иқтисоди сабз дар замони муосир дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. иштирокчиён иброз намуданд ки пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби нӯшокӣ ва танзимкунандаи иқлим хидмат мекунад. дар кишварҳои чун Тоҷикистон ки зиёда 60% оби Осиёи марказӣ аз пиряхҳои он сарчашма мегиранд, об шудани онҳо метавонад ба камбуди об, пастравии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва паст шудани сатҳи некуаҳолии мардум оварда расонад. дар чунин вазъият рушди иқтисоди сабз ҳамчун роҳи ҳал ва воситаи муҳими мубориза бо тағйирёбии иқлим ба миён меояд. иқтисоди сабз ба рушди устуворӣ асос ёфтааст ки дар он ҳифзи муҳити зист, истифодаи босамари захираҳои табиӣ ва коҳиши ифлосшавӣ зери таваҷҷӯҳ қарор доранд. ҳадафи асосии конференсия ҷалб намудани олимон ва мутахассисони соҳае ки барои ҳифзи экологияи имрӯза ва ҳифзи пиряхҳо ҷамъ омаданд. вазъи имрӯзаи ҷаҳон хеле ки ба ҳамагон маълум аст, тағйирёбии глобалии иқлим, яъне гармшавии иқлим рафта истодааст ва аз тарафи дигар бошад вазъи экологии имрӯзаи сатҳи сайёра ҳам дар ҳолати вазнин қарор дорад. мо бояд ҳарче зудтар ба иқтисодиёти сабз гузарем. имрӯз шумораи аҳолии ҷаҳонро нигоҳ кунед ки якбора зиёд шуд ва талабот ба захираҳои сӯзандаи сатҳи сайёра хеле зиёд шуд. чӣ қадаре ки захираҳои сӯзанда ба монанди нефту, ангишту, газу, масалан сӯзишвориҳое ки мо онҳоро сӯзанда аз он энергия тавлид мекунонем, ҳамон қадар партови газҳои гулхонаӣ ба сатҳи сайёра зиёд мешаванд. ва ин албатта яке аз омилҳое ҳаст ки ба гармшавии иқлим таъсири манфии худро мерасонад. аз ҳад зиёд нест кардани ҷангалзорҳо аст. албатта нест кардани ҷангалзорҳо ин яке аз омилҳои асосӣ аст ки ба тағйирёбии иқлим таъсири манфии худро мерасонад. қайд гардид ки барои кишварҳои рӯ ба тараққӣ аз ҷумла Тоҷикистон гузариш ба иқтисоди сабз метавонад роҳе барои беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва нигаҳдории муҳити зист бошад. иқтисоди сабз ҳамчун як алтернативаи пурсамар метавонад ба коҳиши таъсироти манфии фаъолияти инсон ба муҳити зист ва таъмини рушди устувори ҷомеа мусоидат намояд.